дуруд ҳамватанони азиз, як хабарро аз шабакаҳои иҷтимоӣ мутолиа кардам ва бисёр нороҳатам шудам. ин хабар аз ҷониби яке аз ҷинояткорони бисёр маъруфу машҳур дар ҷомеаи Бадахшон аз ҷониби Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров латиф шудани сардори раёсати маорифи вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон Наврӯзов Лутфулло мебошад. албатта омӯзгор ки равшанкунандаи роҳи ҳаёт аст ва ҳар як фарди соҳиб илм, соҳиб маърифат, ҳар як мутафаккиру бузургвору донишманд тарбиятдидаи дасти омӯзгор ҳастанд. албатта чунин муносибати бисёр ғайриқонунӣ, разилона ва муносибати бисёр бераҳмона нисбат ба омӯзгор албатта нобахшиданӣ ва ғайри қобили қабул аст. албатта вақте ки ин хабарро ман мутолиа кардам ва ба хулосае омадам ки агар Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров нисбат ба шахсияти омӯзгор агар ин гуна эҳтиром дорад, пас ӯ дар содир намудани тамоми ҷиноят қодир аст.